шумо фикри ба Русия рафтанро доред. Ин тавр бошад, шумо бояд донед ки аз 1 январи соли 2015 қоидаҳои ба Русия воридшавӣ тағйир ёфта, тартиби ҳуҷҷатгузориҳои зарурӣ барои фаъолияти меҳнатӣ дигаргун гаштанд. барои гирифтани маълумоти зарурӣ оид ба қоидаҳои нав, шумо метавонед ба марказҳои машваратӣ барои муҳоҷирон муроҷиат намоед. раванди ҳуҷҷатгузориҳоро барои шумо мутахассисони ин марказ фаҳмонида медиҳанд. ба маълумоти шумо мерасонем ки аз 1 январи соли 2015 ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон бояд бо шиносномаи хориҷӣ ба Русия сафар намоянд. шумо низ бояд шиносномаи хориҷӣ гиред. инак барои он ки дар муддати кӯтоҳ дар Русия соҳиби кори хуб гардед, шумо бояд соҳиби касбе бошед ки он бо шаҳодатномаи касбӣ тасдиқ шуда бошад. дар ҳолати надоштани касб, шумо метавонед дар марказҳои касбомӯзӣ таҳсил намуда соҳиби касбу ихтисос шавед. дар хотир доред ки барои соҳиби патент шудан, шумо бояд тестро оид ба донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия супоред ва соҳиби сертификат гардед. шумо метавонед барои супоридани тест дар марказҳои тестӣ тайёрӣ бинед ва дар он ҷо тест супоред. сипас дар Русия пеш аз супоридани ариза ба хадамоти федералии муҳоҷирати Русия барои гирифтани патент, шумо бояд аз муоинаи тиббӣ гузаред. лекин ба шумо тавсия медиҳем ки пеш аз сафар ташхиси тиббиро дар Тоҷикистон ҳам гузаред, то ин ки боварӣ дошта бошед ки саломат ҳастед. инак шумо барои ба Русия рафтан тайёред. ҳамеша дар хотир доред ки наздиконатон шуморо дар хона интизоранд.